салом ва хуш омадед дӯстони меҳрубон ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки аз радиои озодӣ манзури шумо мешавад. Имрӯз 12 апрел дар чанд дақиқае ки дорем аз 40% иҷро шудани нақшаи даъват ба артиши Тоҷикистон ва қувваи қонунӣ гирифтани даъватномаҳои онлайнӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Русия мегӯем. Чорзодаи Тоҷикистонро бо иттиҳоми куштори ноболиғ ба ҳабс гирифтанд ва фаъол шудани телефони боварӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ. вазири мудофиаи амрико Ллойд Остин рӯзи 11 апрел гуфт то замони ташхиси сарчашмаи ифшо гардидани маълумот ки гӯё аз асрори давлатӣ иборат аст, таҳқиқи қазияро идома медиҳад. Хабаргузории Reuters беш аз 50 санадеро аз назар гузарондааст ки дар он тамғаи махфӣ ва комилан махфӣ зада шудааст. Ин санадҳо моҳи март дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуда, зоҳиран дар он имконоти низомии баъзе иттифоқчиён ва ҳарифони амрико ифшо гардидааст. Хабаргузории Reuters мегӯяд манбаъҳои мустақил дар бораи воқеӣ ва ё тақаллубӣ будани ин санадҳо чизе нагуфтанд. Дар нишасти хабарӣ дар Вашингтон, вазири мудофиаи амрико иброз дошт ки кишвараш то ташхиси пурраи сарчашмаи маълумот ва миқёси он таҳқиқи қазияро давом медиҳад. дар 10 рӯзи аввали мавсими даъвати баҳории имсола ба сафи нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон нақшаи даъват 40% иҷро шудааст. Вазорати мудофиаи Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки то ин муддат нақшаи сафарбарӣ ба артишро вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 100%, навоҳии Тобеи Марказ 57%, вилояти Хатлон 34%, шаҳри Душанбе 30% ва вилояти Суғд 26% иҷро карданд. Даъвати баҳорӣ расман 1 апрел оғоз ёфта, соли ҷорӣ шаҳрвандони соли таваллудашон 1996 то 2005 ба сафи нирӯҳои мусаллаҳи кишвар ҷалб мешаванд. Дар пешрӯи оғози мавсими даъвати баҳорӣ, вазири мудофиаи Тоҷикистон бо ҳайати фармондеҳӣ ва комиссарони ҳарбии кишвар дастур дода буд ки аз ҳама гуна қонуншиканиҳо зимни даъват, аз ҷумла роҳҳои ғайриқонунии ҷалб ва ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта ҷилавгирӣ шавад. Аммо ин шабу рӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳое нашр мешаванд ки ба иддаои муаллифон ҷараёни сарбозшикор ва ё аблаваро дар даъвати феълӣ нишон медиҳад. дар ҳамин ҳол дирӯз маҷлиси поёнии парлумони Русия Думаи давлатӣ ислоҳот ба қонуни федералӣ дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбиро қабул кард. Тибқи он акнун ба комиссариятҳои ҳарбӣ лозим нест ки даъватномаҳои қоғазиро шахсан ба дасти даъватшавандаҳо ё наздиконашон супоранд. Минбаъд даъватномаҳои электронӣ ҳам ба кор бурда хоҳад шуд. Даъватномаҳои онлайнӣ барои шаҳрвандони Русия аз лаҳзаи нашр шуданашон дар пойгоҳи давлатии госуслуги қувваи қонунӣ мегирад ва дар давоми 20 рӯз ҷавони шаванда бояд ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шавад. Дар сурати ғайр ба ӯ иҷозати берун рафтан аз кишвар, рондани нақлиёт, соҳибкории инфиродӣ ва гирифтани қарз аз бонкҳо манъ мешавад. ба навиштаи пойгоҳи хабарии Сота, пешнависи ин санади иборат аз 60 саҳифа 10 апрел ба Думаи давлатӣ фиристода шуд. баъзе вакилони мардумӣ шикоят доштанд ки бо санад ошно нашуданд, вале раиси Думаи давлатӣ аз онҳо даъват кард ки кори парлумонро бо бунбаст рӯбарӯ накарда ба арзёбии санад ҳамроҳ шаванд. бо кӯмаки Созмони Милали Муттаҳид барои ҷилавгирӣ аз фоҷиа дар пайи селу обхезии рудхонаи Тебалаи вилояти Хатлон гурӯҳи Кории наҷот таъсис ёфтааст. Обхезӣ дар ин рудхона соли 2010 дар Куло боиси марги чанд нафар ва вайрон кардани даҳо хона шуда буд. вазифаи гурӯҳи наҷот назорати тозагии Тебалай хоҳад буд. дар ин бора як гузорише дорем ки дар барномаи Ахбори озодӣ имрӯз пешниҳод мешавад. дар шаҳри Челябински, Русия, чорзодаи Тоҷикистон бо гумони даст доштан дар қатли сокини 17-солаи ин шаҳр боздошт ва барои 2 моҳ ба ҳабси пешакӣ гирифта шуданд. ба навиштаи хабаргузориҳои русӣ, 3 нафар аз боздоштшудаҳо бародарон ва дугоники 17-сола мебошанд. раёсати тафтишотии Челябинск мегӯяд, ҷанҷоли фоҷиабор рӯзи 9 апрел аз як маркази компютерӣ оғоз шудааст. сипас баҳс дар берун ҷараён гирифта, дар натиҷа бо куштор анҷом ёфтааст. дар ҷараёни мурофиа бародарони дугоник даст доштан дар кушторо рад карда гуфтанд танҳо дар занозанӣ иштирок намуданд. бародари калонияшон ки 20 сол дорад низ қисман иттиҳомро бардошт гирифтааст. назари вакилони боздоштшудаҳо дастрас нест. парвандаи ҷиноӣ аз рӯи моддаи куштори аз ҷониби гурӯҳи шахсон бо маслиҳати пешакӣ бозгардида аз 8 то 20 соли зиндонро пешбинӣ мекунад.
сафарати тоҷикистон хабар медиҳад ки дар русия телефони боварии намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ фаъол карда шудааст. ҳадаф аз он маслиҳат ва роҳнамоӣ ба ҳалли мушкилоти муҳоҷирони меҳнатӣ, қабули дархосту муроҷиатҳо ва расонидани ёрии ҳуқуқӣ барои муҳоҷирони меҳнатие ки дар ҳудуди русия қарор доранд маънидод мешавад. ин иқдом дар ҳоле роҳандозӣ шудааст ки муҳоҷирони тоҷик бештари вақт аз бетаваҷҷӯҳии сафорати тоҷикистон дар нисбати онҳо ва посух надодан ба зангҳояшон ҳангоми рӯбарӯ шудан ба мушкилоте шикоят мекунанд. кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамагӣ дар байни чанд соат даҳо ҳолати қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳро муайян карданд. амалиёти муштараки БДА бо дигар мақомоти дахлдори танзимкунандаи роҳу нақлиёти пойтахт рӯзи 7 апрел дар кӯчаи Сино, шафати беморхонаи Шифобахш ва бозори Корвон гузаронида шудааст. дар пай рейд нисбати 60 ронанда барои таваққуфи нодуруст дар қатори дуввуму севум ва банд намудани таваққуфгоҳ бе иҷозатномаи дахлдор машғул гарданд ба мусофиркашонӣ ва барои иваз намудани хатти сайр протоколҳои маъмурӣ тартиб доданд. мақомот гуфтанд ин рейд дар асоси шикояти шаҳрвандон аз беназмӣ дар роҳҳои мошингард сурат гирифтааст. акнун дар бораи қурбиасёри хориҷӣ дар тоҷикистон ҳарф мезанем. имрӯз 12 апрел бонки миллӣ нархи рубли русиро поинтар аз дирӯз нишон медиҳад. 1000 рубл ба 132 сомониву 50 дирам баробар шудааст. 1 доллар 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро 11 сомониву 90 дирам арзиш дорад. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ ва сарофхонаҳо метавонад аз қурби расмӣ каме фарқ дошта бошад. дӯстони меҳрубон, мерасем ба фарҷоми нашри навбатии сархати рӯйдодҳо, аммо ман бо шумо хайрхушна мекунам. дар пеш барномаи ахбори озодӣ дорем. то дидори навбатӣ, рӯзи хуб дошта бошед.